одамҳое ҳастанд ки нотакроранд ва хизматҳои дар рушду камоли забон мекунанд ки онҳоро нодида гирифта намешавад. амсоли ёдоварӣ кардем, худо раҳмат кунад, Одина Ҳошим, Зафар Нозим ва Абдулло Назирро ёдоварӣ кардем, Ҷурабек Мурод, Афзалшоҳи Шодӣ, Аҳмад Зоҳир, ё ин ки Гугуш ин қадар зебо талаффуз мекунанд. Ино як талаффузи хоси худшона доранд. ва фарзандои азиз, ба ҷавонҳо гуфтанӣ ҳастам ки мо бояд бузургонро дар зиндагишон қадр кунем. Сад афсӯс ки он вақт мешиносемшон ки гӯем ки куҷо шуданд, куҷо рафтанд. Ғоиб Сафарзода мегуфт ку ва Хуросони бузург забони форсӣ, тоҷикӣ, дарӣ мегӯем, афғонӣ мегӯем. Чизе ки нагӯем, барои ин мардум забони тоҷикӣ барои онҳо тарҷумон дар кор нест. дирӯз як курд ҳамсӯҳбат шудам, ана дар Туркия зиндагонӣ мекардааст. ин қадар ба тоҷикӣ зебо талаффуз мекунад ки ватан надоранд, лекин забон доранд, қадри забонро медонанд. ман дар бузургии ҳамин забон бузургои мову шумо як шоҳбайт гуфта буданд, як манзумаи бисёр баланд аст ва Афзалшоҳи Шодӣ тақдим мекунам. дарӣ андар Хуросон парвариш ёфт, ки буди то ба чин шарқу шимолаш. дарӣ ин лаҳҷаи аҳли Хуросон ҳамӣ табид ҳуросо ҷамолаш. самарқанду бухоро буд зи оғоз мақарри шоирони пурҷалолаш. дар он ҷо рӯдакӣ бо созу овоз фароз овард то авҷи ҳилолаш. ки то гӯяд ба моҳи осмонӣ ту чизе нестӣ андар қаболаш. дарӣ ин худ забони аҳли Кобул қаламрав буд рӯзе то аролаш. ба шарқу ғарб ӯ шаҳпар кушода ҳама чун мурғакон дар зери болаш. зи Кашмиру Хутан то Суғду Хоразм ҳама аз резахӯрони наволаш. ба Бағдоду Ҳалаб то хиттаи Рум бибурданди чу барги зар мақолаш. ба Чин аз гуфтаи Ибни Батута ҳама буданд ошиқ бар ҷамолаш. зи марзи Ҳинд то дар банди Қавқоз расида сар ба сар сайти камолаш. ва ҳамун мафкун 24 кия ҳамин Зулфиқоров лаббаяка. Устод, слушаю вас. Я не знал, что это ваш телефон. Со мной сидит очень известный хафиз наш, народный хафиз, Афзалшоҳи Шодӣ. И устод Сорбон сидит, Афзалшоҳи Шодӣ хочет с вами разговаривать, устод. Ассаламу алейкум, устод, добрый вечер. Как, уважаемый устод, как ваши дела? Последний раз на моем месте я тебя видел. Я рад вас слышать, как наша Янгаджон, как все наши близкие. Спасибо.